лаънат ба рӯзе ки эҳсос кардам дӯстат медорам. лаънат ба мане ки то ҳол зери дарахте нишаста бароят ашк мерезам. лаънат ба тамоми рӯзҳое ки бо ту хандидам. лаънат ба тамоми дӯстат медорамҳое ки мегуфтӣ вале надоштӣ. лаънат ба оғӯшҳоят, ба бӯсаҳоят, ба чашмони ҷодӯят. лаънат ба тамоми хотираҳое ки бо ту дорам. лаънат ба бозиҳое ки ба эҳсосам раво дидӣ. лаънат ба он рӯзе ки фаҳмидам бароят арзише надорам. лаънат ба имрӯз ки барои набуданат месӯзам. вале намегӯям ки лаънат ба касое ки туро аз ман гирифтанд. чун агар ту намехостӣ равӣ, касе наметавонист туро аз ман гирад. ва лаънат бар ман ки наметавонам ҳанӯзам фаромӯшат кунам.